Будокои думбадами бе ҷавоб да бадам зада нагу да пеша до чатай нагла бугу ки аз ната мумкини хе барои ҳардумо намеша осон ҳайфи рӯи фаришта да таки дори дили шайтон ой мада сад бор хубай ту да фақат ту да не ки аюда ма хубтарам ғайри ту ҳамада хай ма бачакам бағал ау бачаи шефай ба ту бояд аки бишай ма киюм ӯ киефай медонам хотири чишмои хушрӯш диққатиш нести ӯ ай романтика дуре дора падходи детски ай ма чизе расида да ю расита хубтараш не ки ма ай меҳнати хадаму ай меҳнати падараш ма дар дарахти тай хонат ба корча дил меканам ӯ се пучкай тилот мета кулончи киш дилакай ма сурата мекашам ба қалам арша барахда ӯ сурати сомонӣ меёрад и хубтаракай романтика беқадра ай романтика нест понтуш вақте мара ришта ишқам ғавсай ура кашилокаш хадам да дуруи аловам насӯзон ма басай вақте танай пастӣ мекунӣ касера ки ай пишти ту пастай тарсаю дасташ ки то динара гилит овардан идом ба корча миян ба наруштик мераван дилера додам та хиёнатот кача шикоф да дурушти чувстваҳай ҳам ненавист ҳам любов са ҳароми ва баму ҳароми дӯстар медорам не ки номуси мардӣ намемона хатид монам вақте бо хати дигарро бинам та мехӯрам рашк бароями ай ма нашидӣ бояд да юрам наша гиря наки гирят овози баланд дорад тамом ранги гиря беовози ма дуруш пири дар нест да ёдат ҳаст гуфта будӣ бе ман мемрӣ намурдӣ ама гуфтам хотири ту зиндаим ҳона тури дунё дигар зиндон чӣ фарқ дора мада бугу ки ма тира қатию бинам бояд ҳичи нагум ма бояд ай зиндона ай мурдан натарсам имрӯз бояд як тамон мирам дигаримон гарда маҳбус